фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод, ки рӯзи 22 июл ҷасадҳои боз як наврас ва як ҷавонро аз об берун оварданд. Як навраси 16-сола, ки аз ноҳияи Хӯросон ба меҳмонӣ рафта буд, дар ноҳияи Кушуниён дар дарёи Вахш ғарқ шудааст. ҷасади як ҷавони 20-сола аз ҷамоати себистони ноҳияи Данғараро рӯзи 22 июл аз обанбори Норак берун кашиданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода қаблан хабар дода буд, ки рӯзи 20 июл, ки дар Тоҷикистон Иди Қурбон таҷлил мешуд, як кӯдаки 4-сола дар дарёи Андигон дар канори шаҳри Ваҳдат ва ду марди калонсол дар канали деҳаи Алиҷони ноҳияи Данғара ғарқ шуданд. Бино ба иттилои дарёфтӣ, аз аввали сол дар куллу дарёҳои Тоҷикистон ҳудуди 60 нафар ҷон бохтанд. Тақрибан нисфи ғарқшудаҳо ноболиғон мебошанд. Бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, як навраси 16-сола, ки рӯзи 22 июл аз зодгоҳаш деҳаи даҳанаи ноҳияи Хӯросон ба шаҳраки бохтарёни ноҳияи Кушуниён меҳмонӣ рафта буд, дар оби дарёи Вахш аз беэҳтиётӣ ғарқ шудааст. баъди дарёфти хабар, наҷотдиҳандагони раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Хатлон ба ҷои ҳодиса рафтанд ва ҳамроҳ бо аҳолии маҳаллӣ корҳои ҷустуҷӯиро баро монданд. Соати 17:40 ҷасади наврасро аз об берун кашида ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. Ҳамин тавр дирӯз аз обанбори Норак ҷасади як шаҳрванди 20-сола сокини ҷамоати деҳоти себистони ноҳияи Данғара пайдо ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супорида шуд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, ин ҷавон рӯзи 20 июл соли равон ҳангоми оббозӣ аз беэҳтиётӣ ғарқ шуда ва ҷустуҷӯи ҷасади ӯ то 22 июл 3 рӯз идома дошт.